Ассалому алайкум. Дӯстони азиз, он нафароне ки бо канали мо пайваст шудаед ва пайваст хоҳед шуд, ба ҳамаи шумо рӯзи хуш мехоҳам. Дӯстони азиз, имрӯза блогро аз магазине ки 1 евро ном дорад, Теди оғоз мекунем. Дар Олмон мағозаҳое ҳастанд ки 1 евро навиштагӣ ҳастанд, вале вақте ки шумо дарунаш медароед 1 евро, 2 евро, 3 евро сар мешавад, вале бештар он маҳсулотҳои агар гӯем ки яъне хозмагӣ, яъне хона, барои хона, масалан ягон чӣ хел гӯем, тарелкаҳои одноразовӣ ё ин ки ягон гулдони об, умуман китоб, дафтар, ҳамаи ино 1 евроӣ ҳастанд, вале ин мағоза ҳарчанд 1 евро ном дошта бошадам, дарунаш аллакай нархҳо гуногунанд. Аз 1 евро сар мешавад то 10 евро. Ва дӯстони азиз, инак ба блоги навбатии мо хуш омадед. Мо ба шумо имрӯз дар бораи мағозаи 1 евро каме дар шаҳри Олмон, яъне дар кишвари Олмон маълумот медиҳем ва сипас дар блоги имрӯзаи мо салати айсберг, яъне салат мегӯем, ки дар Тоҷикистон баргҳои салат ё ки махсус карам аст, карами айсберг мисли барги салат ки бисёр барои саломатӣ, барои камхунӣ, барои касалиҳои фишори хун, барои харобшавӣ муфид аст. Мо маълумот медиҳем, бо мо бошед. Инак ба мағозаи Теди расидем. Дӯстони азиз, ин мағозаи Теди мебошад ки 1 евро ҳам мебошад ва тавре мебинед дар ин ҷо тамоми намуди маҳсулот гузошта шудааст. Мисол мармалод, қанд, шоколад, кекси ва ҳама намуди шириниҳо ҳастанд. Чупа-чупс, ино ҳамаш 1 евроӣ мебошанд ва баъзе шириниҳо бошанд аз 1 евро зиёд, ҳарчанд ки 1 евро навишта шудагӣ бошад. Кам-кам, яъне нархҳо зиёдтар ҳастанд. Ана ин напиткае ки шумо мебинед, ин аслан 89 сент мебошад, вале вақте инам мегирӣ 89 сента 25 сент, яъне дабавит мекунанд, барои он ки инро шумо вақте ки нӯшида шудед, бурда дар мағоза месупоред ва пулашро мегиред, пули шишаро. Дӯстони азиз, 1 евро дар рӯи экран бо рубл чӣ қадар мешавад, бисёри баъд муҳоҷирое ки дар Русия ҳастед мепурсед, нишон дода шудааст. Чунин мағозаҳое ки масалан нархош 1 евро мебошад, дар Олмон хеле зиёд мебошад. Дӯстони азиз, ва маҳсулотҳои масалан ба мо зарури хонадонро мо аз ҳамин ҷо мегирем. Баъзе моеъҳои ки шустанӣ, барои косашӯӣ, барои масалан ванна, ҳамаи ҳамин маҳсулотро аз чунин магазинҳои Теди, Кик ки бисёртар 1 евро мебошад. 1 евро дар Олмон тавре дар экран дида истодаед 86-47 рубл мебошад. Ва боз дафтар, китоб, ҳама намуди маҳсулоти канселяриро барои фарзандонатон шумо метавонед ки аз онҳо бо нархи 1 евро, 1.5 евро харид кунед. Ва баъзе вақтҳо рӯзҳои шанбе, масалан агар ки шумо ба мағозаҳо биёед, бисёр маҳсулотҳо, яъне бисёр молҳои канселярӣ арзонтар мешавад рӯзҳои шанбе, яъне охири ҳафта. Ангебод маънияш ин яъне арзоншавӣ мебошад. Тавре дида истодаед сумкаҳои 10 евроҳа 2 евроӣ шуда. Ана ин шлёпкиҳои тобистона ҳам арзон шудан, аз 1 евро сар шудагӣ то 3 евро. Ана миное ки шумо дида истодаед. Ана инҷо дар бари ҳамин шлёпкиҳо гулҳо ҳаста. Гул дар Олмон бисёр қимата, ҳам гули пластикӣ, ҳам гули зинда. Ва имрӯз 1 евроӣ шуда ин гулакҳое ки дида истодаед, лолаҳои пластикӣ, яъне зеби хона, ино қимат будан 3 евро будан, 1 евро шуда. Инҷа сумкаҳо ҳаста. Дар яшик сумкое ки 10 евроӣ буд, 2 евроӣ шудагӣ. Бисёр сумкаҳои қулай барои бозоравӣ, барои ягон масалан харидкунӣ меравед, бисёр сумкаҳои фасон, яъне модни ҳам гӯем мешавад. Ино аз 10 евро 2 евро фаромаданд.
дар ин ҷо гузошта шудааст, яъне яшикода мемонанд, чизое ки арзон ангебод, яъне арзоншавӣ инҷа мемонанд. Дар инҷа сӯзан, ришта, дигару дигар мисли 1001 майдачӯдае ки дар Тоҷикистон ҳастад арзон мешавад. Гӯх монда аз 20 дирам то 1 сомонӣ. Ана ҳамон хел, яъне 1 сомонӣ гӯё ки ино дар ранги 1 евро, аслан 1 евро 86 рубл мебошаву дар Тоҷикистон ба фикрам 12-12.5 сомон ё 13 сомон айда тақрибан. Ина иҷада боша сковородкаву бисёр маҳсулотҳои яъне маводҳои зарурӣ барои зиндагӣ ино қиматтаранд. Болишт масалан ҳама чӣ ҳаста инош 1 евро мебошанд. Тавре ки дида истодаед қошуқҳои чӯбину дигару дигар, яъне барои маводҳое ки барои мисол ошхона, яъне кухня аст. Дар Олмон мағозаҳо рӯзҳои шанбе кор мекунанд, яъне аз душанбе то шанбе, рӯзҳои якшанбе умуман дар Олмон мағозаҳо кор намекунанд, ғайри мағозаҳое ки дар заправка ҳастанд. Ана ин сумкаҳо ҳам бисёр сумкаҳои модни буданд, арзон шудиянд, аз 30 евро 4 евроӣ шудагиянд. яъне рӯзҳои шанбе бештар ангебод дида мешавад ҳам дар мағозаи хӯрока, ҳам пӯшока. Магазин 1 евроҳа ки теди ном дорад, мо инҷа дур омадем, баъзе чизҳои заруриро барои Юсуф гирифтем. яъне баъд зарядникҳои телефон ҳастанд дӯстони азиз, аз 1 евро то 10 евро то 20 евро. Агар зарядникҳои бақувват бошанд, аз 5 евро то 10 евро мебошанд. Мо аз мағоза баромадем, дар берун низ ҳастанд маводое ки 1 евроӣ. дӯстони азиз, ин мағоза камекак маълумот додем барои шумо ва инак мехоҳам ки дар бораи як намуд салат ки саломатии мову шумода хеле фоиданок мебошад, тарзи тайёр кардани ин салат ки айсберг ном дорад барои шумо пешкаш кунем. дӯстони азиз, лаҳзае бо мо бошед ва дар бораи чӣ тавр тайёр кардани ин салат яъне маълумоте пайдо бикунед. худованд нигаҳбонатон, марҳамат. дуруди бепоён дӯстони азиз, он нафарое ки бо канали мо пайваст шуданд. Мо имрӯз салат кардем. аз аввал то охир ролика тамошо кунед. Осон, арзон, фоиданок. ва он нафарое ки мехоҳанд хароб шаванд бегаӣ ё ба ҷои хӯрокам хеле салат хӯред, аз се чизак тайёр мешавад. Лимон, анам хеле капуст, агар хеле капуст набоша хуриш мегем дар Тоҷикистон, барги салат ва бодиринг. Тамом. Касе ки мехоҳад помидор медозад, чеснок, дигару дигар. бо мо бошед то ба охир тамошо кунед. дӯстони азиз, ин салати мо аз се намуд ингредиент бугӯем ва маҳсулот тайёр мешавад. осон аст, арзон аст ва ба саломатӣ хеле фоиданок аст. он нафарое ки мехоҳанд хароб шаванд, марҳамат аз салати мо истифода баред. ҳар бегоҳ чунин салат тайёр кунед. 1 дуна лимон дар кор, 1 дуна бодиринг ва чунин карам. ана хеле карам дар Олмон хеле зиёд аст. шумо метавонед ки хуриш ҳаст ку салат дар Тоҷикистон, ура истифода баред. бози мо аввал ина бо даст майда реза мекунем, мумкин нест бо корча, чунки ҳамаи витаминош парида меравад. акнун навбати капуста. азиз, тавре ки гуфтем, ина мо бо даст мекунем, яъне ки ҳамаша мо бо даст мекунем дӯстои азиз, барои он ки тавре ки ҳамаи одамое ки ҳамин салата мекунанд ва духтуро мегӯянд ки ҳамаи витаминаш меравад. ба ҳамон хотир мо инро ба даст мекунем, ба корча хеле вай мекунем. бисёр як салати зура барои харобшавӣ бисёр хуба. акнун чӣ кор мекунем? акнун мо бодиринга мекунем. дӯстои азиз, нигоҳ кунем. шумо метавонед бодиринга пӯст канем, мехоҳед намехоҳед пӯст намекунем. инайхе мекунем. яъне ки касе ки мехоҳад чеснок медозад. ҳозир коронавирус омадагия, барои саломатитон фоида дорад. хоҳед редиска медозед, хоҳед помидор медозед, хоҳед болгарӣ медозед. дӯстои азиз, вобаста ба вайхтон, табу вайхтон. нигоҳ кунед. акнун чӣ кор мекунем? лимонайхе мекунем. аввал камтар намак мерезем,
ин бисёр як салати осонакай намака рехтем, акӯ лимона шикоф мекунем ва оби лимон мерезем. Тамом, салати мо тайёр шуд, дӯстони азиз. Титон бегаҳиё бихӯре, хароб мешавед. Бо мо бошед. Худо нигаҳбонтон. обуначиёни азиз, яъне блоги мо ба анҷом мерасад. дар ин блоги мо шумо бештар дар бораи ҳаёти олмониҳо маълумот хоҳед пайдо кард. саломат бошед. Худованд нигаҳбони мо шумо бошад.